алайкум ба ҳамаи тамошобинони азизу гиромӣ, ба ҳамон нафароне ки айни ҳол шумо записи видеои маро, яъне видеороликро гӯш карда, тамошо карда истодаед. хуб, ман имрӯз тасмим гирифтаам ки ба омӯзонидани яке аз забонҳои барномасозие ки барои веб барномасозӣ зарур мебошад шурӯъ кунам. хуб, ин забон яке аз беҳтарин забонҳо мебошад ки ягон вебсайт бе ин забон кор карда қариб ки кор карда наметавонад. хуб, ин забони машҳури пешрафта забони JavaScript мебошад. мегузарем каме ба таърихи JavaScript, яъне ин ки пеш аз ба дарс шурӯъ кардан мо бояд донем ки ин чӣ гуна забон аст ва чӣ корҳоро дар браузер иҷро карда метавонад, яъне ин ки камеам бошад бо ин забон шиносоӣ пайдо карданамон зарур аст. JavaScript аз ҷониби Netscape Communication Corporation ки веб браузери дар ҷаҳон машҳури Netscape Navigator офаридааст ва Sun Microsystem таҳия шудааст. JavaScript таҳти таъсири бисёр забонҳо қарор гирифтааст ва таҳризии он ба он хотир равона карда шудааст ки забон ба ҷава васеъ монанд бошад, аммо дар айни замон аз ҷониби барномасозон осон истифода бурда мешавад. JavaScript ба ягон ширкат ё ташкилот тааллуқ надорад, аммо он тамғаи ба қайд гирифтаи Oracle Corporation аст. JavaScript шартан LiveScript ном дошт ва бори аввал ҳамчун қисми Netscape Navigation 2.0 дар соли 1995 ҷорӣ карда шуд. баъдтар ҳамчун JavaScript номгузорӣ шуд. бо ташаббуси Netscape забон аз ҷониби ECMA стандартӣ карда шуд. версияи стандартизатсия ECMAScript ном дорад ва аз ҷониби стандарти ECMA 262 тасвиб шудааст. версияи якуми мушаххасот ба версияи JavaScript 1.1 инчунин забони GScript ва ScriptEasy мувофиқат мекард. JavaScript маъмултарин забони барномасозист ки барои таҳияи веб барномаҳои муштарӣ истифода мешавад. дар шабакаи интернетӣ шумо маводи зиёдеро дарёфт менамоед ки ба забони JavaScript бахшида шудааст. маҷмӯи дарсҳои мо тасвири пурраи маълумоти ба ин забон тааллуқдоштаро пешниҳод менамояд. машғулиятҳои JavaScript ки мо пешниҳод менамоем ҳам барои навёдгирони ин забон ва ҳам барои донишҷӯёну омӯзгорон манфиатовар мебошанд.